салом алейкум я бурга ҳамватонони азиз дастбешибар мебахшем барои эфир звук проблема якм бор аст бубахшед мара насиб бошад и проблемаро иршад мекунем барои хоино бениранги одам гап занем айб аст ай мефаҳмед моро дигар миллатҳо тамошо кесанд я мардакои калон айб шарма намедонед шумо э лаънат ба шумо барои риш охаем биромади гап зади риша мондаи на ақл дорӣ на тамиз риштира қуқуқо гирифтанда кура ман гуфтам ман риштира инҷа мегирам барои ки ту ислома пазадеси барои сатр мардум чӣ хеле фордисай гаштесам чӣ ба модари мана сатрша намегирам чӣ ба ҳамсояи мана сатрша намегирам чӣ ба тебя какая разница ты аввалам оилаи худа хушвак тарбия бите ба оилаи як аз дигар чӣ кор дорӣ мо демократия мехоҳем демократия барои ҷавоно мо бояд ҷавоноро бихононем ҷавонои мо хондан наметавонад айб аст асри 21 айб аст ман дастгирӣ мекунам ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистона ман дастгирӣ мекунам мо бояд ҷавономона бихонем ақаллан хондаву навишта ақаллан ду лавза бояд мо то 18 солагиша ҳар як ҷавон бояд айхид кунад айб аст имрӯз хоино мо мардумо ҷавонон намехоҳем ки шумо миллати моро паст бизанед мефаҳмед мо намехоҳем барое ки мо нанг номус дорем мо мехоҳем қати шумо гап занем рӯпа ранги одам охи худтон гуфтесин ки ҳар як шаҳрванд ҳақ дорад ки гап занам ин иқча вақте ки бародари бухтарӣ биромад чӣ гапҳои задесен я мардакои калон на самом деле ман мардумаро мегам ман бовар намед на самом деле ҳамаи шумо назарияти террористҳои запрещённые дар Российской Федерации и дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаматон ба фикри ман педики бовар кунед да бо гуфтесамтон биёин рӯ пару гап занем беҳақора барое ки ман чума дар Российской Федерация оикаигиам қатим чӣ хеле ки гап занед ман ҳақиқатон гап мезанам не ки исоқ фаюб бояд қати шумои маразо бояд гап назанам вақте ки ақурат кардид чорди мегардем дигар натарсед агар шумо бобуред қати мо гап занед қати мо давлати мо демократия аст мефаҳмед демократия